паймони миллии тоҷикистон бо пахши изҳороте гуфт, ки ҳалли мушкилоти марзӣ роҳи низомӣ надорад. кабирӣ зимнан русияву эронро ба кӯшиши қурбонсозии ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон муттаҳам кард. ҳукумати суғд созмонҳои байналмилалро ба Исфара даъват кард. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон пас аз 4 рӯзи ҷанг дар марз аз хоб бедор шуд. паймони миллии тоҷикистон эътилофи мухолифин дар хориҷ бо пахши баёнияи задухурдҳои мусаллаҳона байни нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва Қирғизистонро шадидан маҳкум кард ва аз роҳбарони ҳарду кишвар қотиона талаб кард ба бозӣ кардан бо тақдир ва таърихи ду миллати бародар хотима бидиҳанд ва ҳарчи зудтар нақшаи роҳи мушаххасро барои ҳалли ин қазия пешниҳод намоянд. паймони миллии тоҷикистон бо баёни ин ки ҳалли мушкилоти марзӣ роҳи низомӣ надорад, аз нерӯҳои солим ва воқеан ватандӯсти ҳарду кишвар хост аз даъват ба сӯи хештандорӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ натарсанд. иҷозат надиҳанд ки ватандӯстони дуруғини ҳарду ҷониб кинаву адовати қавмӣ ва нажодиро байни ду миллати ҳамсоя решадор кунанд. дар баёния гуфта шудааст, ки ду миллати ҳамсоя ва таърихандӯст дар натиҷаи бесалоҳиятӣ ва бемасъулиятии ҳукуматҳои ҳарду кишвар бори чандум аст, ки фарзандони бегуноҳи худро қурбонӣ медиҳанд. паймони миллии тоҷикистон задухурдҳои мусаллаҳона байни нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва Қирғизистонро, ки боиси талафоти зиёди ҷонӣ ва моддӣ аз ҳарду ҷониб гашт, шадидан маҳкум карда, аз эълони оташбас ва талошҳои ҳарду ҷониб барои ба эътидол овардани вазъ пуштибонӣ кардааст. ин эътилофи сиёсии мухолифони тоҷики бурунмарзӣ ба пайвандони шаҳидони ин ҳодиса ва ҳодисаҳои қаблии ҳарду ҷониб изҳори ҳамдардӣ кардааст. паймони миллии тоҷикистон бар ин бовар аст, ки ҳалли мушкилоти марзӣ на танҳо дар байни Тоҷикистону Қирғизистон, балки дар кулли Осиёи марказӣ роҳи низомӣ надорад. талош барои ҳал кардани ин қазия аз роҳи зур танҳо мушкилро амиқтар ва роҳро тӯлонитар хоҳад кард. ин қазия танҳо ҳалли сиёсӣ ва дипломатӣ дорад ва калиди ҳалли ин мушкилӣ дар дасти ҳукуматдорони ҳарду ҷониб мебошад. муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ва раҳбари паймони миллӣ, эътилофи мухолифини тоҷик дар хориҷ аз адами вокуниши Эрон ба террористӣ шинохта шудани ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон аз ҷониби Русия интиқод кард. Кабирӣ дар як паёми твиттерӣ навишт: як рӯз қабл аз нишасти Шонгҳой, Русия наҳзати исломии Тоҷикистонро террорист эълон кард. ҳамон рӯз Эрон расман узви ин созмон шуд ва ҳеҷ вокунише ба иқдоми шарики стратегигии худ нишон надод. раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон хомӯшии Эрон дар қиболи ин тасмими Русияро зимнан қурбонӣ сохтани наҳзати исломӣ дониста навиштааст: наҳзат ҳеҷ гоҳ нақши қурбониро дар ин таомулот намепазирад, балки муборизаро бо шинохт ва воқеиятҳои нав ҷиддитар идома хоҳад дод. гуфтанист, рӯзи 14 сентябр додгоҳи олии Русия ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистонро шомили ҳизбу гурӯҳҳои террористӣ ва фаъолияташон мамнӯъ дар Русия кард. рӯзи 15 сентябр Эрон расман ба узвияти Созмони ҳамкории Шонгҳой пазируфта шуд. русия ва Эрон кафилони аслии сулҳи тоҷикон буданд, ки баъди ҷанги 5-сола соли 1997 дар Москав имзо шуд. то ба имзо расидани сулҳ, Русия аз фронти халқӣ, ки зери парчами сурх меҷангиду баъдан ба ҳукумат расид, ва Эрон, иттиҳоди мухолифини тоҷик, ки наҳзати исломӣ ҷузъи аслии он буд, ҳимоят мекарданд. дар музокирот ва имзои созишномаи сулҳ ин ду кишвар таъҳуд гирифта буданд, ки аз ин сулҳ ҳимоят хоҳанд кард. ҳукумати вилояти Суғд аз созмонҳои байналмилалӣ ва таҳлилгарону коршиносони сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ даъват кардааст ба паёмадҳои ҳуҷуми таҷовузкоронаи низомиёни ҷумҳурии Қирғизистон дар Исфара, ки рӯзҳои 14-16 сентябр иттифоқ афтод, баҳои дурусту ҳақиқӣ диҳанд. ин ниҳод бо нашри наздики 80 акс аз зарарҳое ки ҳамлаи қирғизҳо ба деҳоти назди марзии Тоҷикистон расида навиштааст. аксҳо аз минтақаҳои назди сарҳадии Исфарамарз бори дигар собит менамояд, ки қувваҳои низомии кишвари ҳамсоя аз тамоми намуди силоҳҳои вазнину оташфишонӣ дар ихтиёрашон қарор дошта, деҳаҳои назди сарҳадии Тоҷикистон, иншооти мулкӣ ва хонаҳои истиқоматкунандагонро таҳти тирборон қарор додаву оташ заданд. ба иттилои манбаъ, айни замон аз ҷониби мақомоти марбута барои муайянсозии хисорот гурӯҳи корӣ ташкил шуда, теъдоди иншоот ва манзилҳои истиқоматии зарардида дақиқ карда мешавад.
پس از 4 روزی شروع درگیری در مرز با قرقیزستان، وزارت کارهای خارجی تاجیکستان بالاخره از خواب بیدار شد و با نشر یک اظهارات کشوری همسایه را به تجاوز مسلحانه به خاک تاجیکستان متهم کرد. وزارت کارهای خارج از مرگ 28 نفر در مرز خبر داده، کشته شدن 5 عضو یک عائله با شمول 2 کودک 5 و 6 ساله و یک زن حامله در چارکوه که در نتیجه گلوله‌زنی نظامیان قرقیز به ماشین یاری تعجیلی اتفاق افتاده است و همچنین تیر و گلوله اندازی به خانه‌های استقامتی و بیناهای معموری و زیربنایی را خلاف معیار و قانون‌های بین المللی نامید. ادعای کشته شدن 28 نفر از جانب وزارت کارهای خارجی تاجیکستان در حالی است که منابع گوناگون از کشته شدن 40 تا 60 نفر خبر می‌دهند و شماری تنها آنهایی که خبری مرگشان در شبکه‌ها نشر شده است از شمار اعلام کرده این وزارت بیشتر است. وزارت کارهای خارجی قرقیزستان که از نخستین روز شروع جنگ با تمام رسانه‌های جهان در تماس است، ساعت پس از اظهارات وزارت کارهای خارجی تاجیکستان در یک اظهارات واکنشی حادثه‌های 14-17 سپتامبر را عملی تجاوزکارانه قبلا طرح‌ریزی شده تاجیکستان نامید. مقامات قرقیزستان شمار کشته شدگان این کشور را 59 نفر و شمار زخمیانش را بیش از 140 نفر اعلام کرده است. اما شاهدان جنگ در مرز میگویند نه کمتر از 200 نظامی قرقیز در زد و خوردها جان باختند.